зан ҳамон гуна узви ҷомеа аст ки мард мебошад. ба хостгории ту омадан духтарам. ман вайро намегирам. дили падаратон ин ҷарроҳиро бардошта наметавонад. маро азоб надир духтараки ҷонам, розӣ шав. чӣ? сафар? ба куҷо? ба Россия. ман зани туам ва ҷои ман дар паҳлӯи ту аст. аз Россия занг задам. акоямро ҳабс кардам. ба гумонам ман хатогии даҳшатноке кардам. чунон кун ки ҳеҷ кас падару модари туро таъна карда натавонад. албатта дадаҷон. агар як гули ман қоқ шавад ку рост ба хонаи модарҷонат меравӣ. фаҳмидӣ? эй найрангбоз, ҳар як инсон ду роҳ дорад. як роҳ қурбони тақдир будан, дуюм роҳ шахсияти худро сохтан ва ғалаба кардан аст. духтур шудан хоҳӣ? аз хонаи ман дафт шав. ва ман дар ҳар сурат донишгоҳро хатм карда соҳиби диплом мешавам. ҳеҷ чиз пеши роҳамро гирифта наметавонам. касофат! гумшав! арӯси лепҳои қадам!